Ака, ин чанд пул мешавад? Ин 150 сомон. Аз сафоли тозаст. Аз майдача ман ҳама вақт мехостам бо ба ҳамон давлатҳо сафар кунам, ки кам сайёҳон дорад. Масалан, Тоҷикистон ба ман бисёртар аз ҳама ҷолиб буд, чунки номааш аҷоиб буд. 3 сола пеш, вақте ки ба Тоҷикистон омадам, орзуям амалӣ гашт. Ва баъд аз он ки ба Бразилия омадам, ман мехостам забони тоҷикиро ёд гирифтам, яъне мехостам бо забони модарӣ дӯстонам суҳбат кунам бо вайҳо. Қисса аз рӯи нахустин филми рангинии студияи Синамон Тоҷикфилм соли 1957 наворбардорӣ шуда, онро зиёда аз 25 миллион нафар тамошо карданд. Ба ман бисёртар шаҳри Хуҷанд писанд омад дар Тоҷикистон. Ҷойҳои ҷолибу диққатҷалбкунанда хеле зиёд дар Хуҷанд ҳастанд, масалан, боғи Камоли Хуҷандӣ, музей, Тоҷ, пляжҳои Хуҷанд. Намуди хӯрок, ки ба ман бисёртар маъқул шуд, ин шашлик тахтача, хеле бомазза. Оши палов ба ман хеле зиёд маъқул шуд, қурутоб, шакароб, нон. Баъд аз он ки забони тоҷикиро хуб ёд гирам, ман мехоҳам забони рӯшониро ёд гирам аз Помир, чунки дар он ҷо дӯстонам бисёр ҳастанд ва ба ман садои ин забон ба ман хеле маъқул шуд.